дар вилояти Суғд давоми 4 моҳи гузашта 63253 нафар ба муҳоҷирати меҳнатӣ сафарбар шуданд, ки ин рақам дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 24807 нафар зиёд мебошад. Масъулини раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд сабаби якбора зиёд шудани сафи муҳоҷиронро ба мӯътадил шудани вазъи эпидемиологӣ дар кишвар ва кушода шудани хатҳои ҳавоӣ вобаста карданд. иттилоъ дода шуд, ки аз ҳисоби умумии ба муҳоҷират сафарбар шудагон 42796 нафарро мардон ва 20457 нафари боқимондаро занон ташкил медиҳанд. Бинобар ба фаъолият оғоз кардани чанд субъектҳое ки маҳз бо ҷои кор таъмин намудани муҳоҷирон дар хориҷа кор мекунанд, сафи муҳоҷирон зиёд шуда дар Федератсияи Русия ё дигар давлатҳо низ пайдо кардани ҷои кори мувофиқ ба сокинон осон шудааст. имрӯзҳо рафти муҳоҷирон ёки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба муҳоҷирати меҳнатӣ муқаррарӣ аст ва танзимшаванда аст ва танҳо бо роҳи ҳавоӣ, албатта аз ҷониби фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд, ки дар он ҷо бахши хадамоти муҳоҷират кормандони мо фаъолият мекунанд, ҳамарӯза тариқи шабонарӯзӣ ба рафту омади муҳоҷирони меҳнатӣ аз ҳисоби сокинони вилояти Суғд ёки аз ҳисоби дигар вилояту шаҳру ноҳияҳоро ба ҳисоб мекунанд ва ҳамарӯза маълумоти омории онҳо аз ҳар рӯза то соати 8 саҳар ба мо пешниҳод карда мешавад ва ин ҳисоботҳо ба ҳисоботи оморӣ ба мақомотҳои болоӣ дар давоми ҳар 2 ҳафта пешниҳод карда ба мақомотҳои болоӣ пешниҳод карда мешавад. Сармутахассиси шӯъбаи муҳоҷирати меҳнати раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд Диловар Муродов мегӯяд, ҳоло муҳоҷирони шаҳру навоҳии Суғд дар Федератсияи Русия бештар ба корҳои сохтмонӣ машғул буда талабот ба ин гуна муҳоҷирон дар Русия зиёд шудааст. синну соли муҳоҷирони тоҷик бештар аз 18 то 45 сола буда, байни онҳо сафи муваффақшудагон ҳам зиёд мебошанд. бино ба иттилои масъулин, ҳоло теъдоди муҳоҷирони меҳнатӣ дар давлатҳои хориҷа қарор дошта, дар раёсати хадамоти муҳоҷират расман ба қайд гирифта шуданд ва ҳар яки онҳо зери назорати доимӣ қарор доранд. ва имрӯзҳо аз нимаи соли 2021 то инҷониб филиали муассисаи давлатии агентии бо кор таъминкунӣ дар хориҷа дар вилояти Суғд, ки бисёр корҳои назаррасро ба иҷро расонидаст, имрӯзҳо дар бисёр шаҳрҳои давлатҳои Прибалтика ва Федератсияи Русия теъдоди умумии корфармоёне ки аз ҷониби корфармоёне ки ширкатҳое ки аз ҷониби давлатҳои қабулкунанда шартномаҳо ба имзо расидааст ва аз ҷониби агентии бо кор таъминкунӣ дар якчанд вилояту шаҳрҳои калонтарини Федератсияи Русия ва давлатҳои назди Балтика, яъне умуман ҷойҳои кор пешниҳод шудааст ва шаҳрвандон метавонанд ба воситаи агентии бо кор таъминкунӣ ва Федератсияи Русия бо дигар давлатҳое ки онҳо метавонанд аз рӯи ихтисосҳо барои бо ҷои кор таъмин шудан муроҷиат намоянд. иттилоъ дода шуд, ки теъдоди зиёди муҳоҷирони меҳнатиро сокинони шаҳру навоҳии Исфара, Конибодон, Бобоҷон, Ғафуров ва Ашт ташкил медиҳад. масъулин гуфтанд, ки он муҳоҷироне ки бо воситаи субъектҳои хоҷагидори бо кор таъминкунӣ дар хориҷа сафарбар мешаванд, пурра бо ҷои хоб таъмин шуда, инчунин дар мавриди омода намудани ҳуҷҷатгузорӣ ва будубошашон низ дастгирӣ мешаванд. муҳоҷирони меҳнатии мо нисбатан дар солҳои пештара бисёр муҳоҷирони меҳнатӣ ҳам муваффақ ҳам шуданд ва бисёр ҳам аз рӯи касбу ихтисос дар бозори меҳнати Федератсияи Русия нисбати дигар давлатҳо аллакай як муҳоҷирони мо ба талабот ба бозори меҳнати Федератсияи Русия бисёр зиёдтар аст ва муҳоҷирони меҳнатии мо асосан зиёда аз 60% муҳоҷирони меҳнатии мо дар корҳои сохтмонӣ корҳои сохтмонӣ ва дигар дар корҳои умуман занҳо дар корҳои хизматрасонӣ, дар корҳои кишоварзӣ ва умуман дигар дар корҳои дар соҳаи нақлиёт ва дигар соҳаҳо аслан кору фаъолият мекунанд. ҳоло муҳоҷирони меҳнатии вилояти Суғд дар Федератсияи Русия ба ҷуз аз соҳаи сохтмон, инчунин дар дигар соҳаҳои хоҷагии халқ, аз ҷумла кишоварзию нақлиёт низ кору фаъолият доранд. барои дастгирии муҳоҷирони тоҷик Федератсияи Русия чанд лоиҳаи қарорҳоро пешниҳод кардааст, ки тасмим ҳаст соли ҷорӣ он ба имзо расонида шавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи Иттилоотии Хабар.